ҳангоми вохӯрӣ шояд шумо фаҳмида натавонед ба духтар писанд омадед ё не. аммо психология ба ин савол ҷавоб дода метавонад. ба ҳаракати бадани духтар бодиққат бошед, чунки духтарон худ нодониста бо ҳаракатҳояшон сирҳои ногуфтаашонро фош мекунанд. аз ҳаракати дастон, ҳаракати чашмон, ларзиши овози он ба ӯ писанд ҳастед ё не фаҳмида натавонед. якум, вақти духтар ба мӯи сараш даст мерасонад, шояд ӯ зулфашро ба пушти гӯш мегирад ё ин ки мӯи сарашро ба панҷаҳояш мепечонад. ин аломати он аст ки шумо ба ӯ каме ҳам бошад писанд. дуюм, ба чашмони ӯ аҳамият бидиҳед. агар чашмони шумо аз 3 сония зиёд ва зуд ба ҳамдигар нигоҳ кунанд, ин низ аломати мусбӣ мебошад. ё ин ки агар вай нигоҳашро аз шумо гурезонад, значит шумо ба ӯ вообще тамаққул нестед. ҳанамин хел. сеюм, пойҳои ҳамсӯҳбат. ҳангоми ба курсӣ нишастан ба пойҳои ҳамсӯҳбаттон нигоҳ кунед. агар пойҳои он ба тарафи шумо нигарон бошад, значит ӯ мехоҳад бо шумо суҳбатро давом кунад. чорум, озодона ҳаракат намудани даст. зан нисбат ба мард ҳангоми суҳбат барои пурмаъно сохтани сухан дастҳояшро зиёдтар бар ҳаракат медарорад. ин аломати самимӣ будани духтар мебошад. агар духтар ҳаракати дастҳояшро маҳдуд созад, мисол дастонашро крес кунад ё сумкачашро бо як даст нею балки бо ду даст қапад, ин аломат чунин тарҷума дорад: ту манро нороҳат карда истодӣ. сумкачаи духтарон сабук мебошанд, онро бемалол бо як даст қапидан мумкин. аммо ҳангоми нороҳат будан духтарон ҳардуи дастонашро банд месозанд ё ин ки ҳангоми нишастан сумкачаро ба зуну мегиранд ва худро аз шумо ҳимоя месозанд. панҷум, бо табассум ҳам кардани сар. беэҳтиёрона ҳам кардани сар аз самимият далолат медиҳад. хулоса, агар духтар табассум намекунад, ба шумо кам нигоҳ мекунад, нигоҳаш ба дигар тараф ҳамчунин бадан ва пойҳои он, значит шумо ба ӯ маъқул нестед. ба канали мо подписаться кунед.